фалак дар даврони соҳиб истиқлолии мамлакат эҳё гардида рушд кард. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушду номӯи жанри мусиқии фалак ғамхории зиёд зоҳир менамояд. ба қавли санъатшиносон дар суннати фалакхонӣ бештар аз ғазалу рубоӣ ва дубайтӣ истифода мешавад. хабарнигорони мо ба муносибати ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият расман ворид шудани номинаи фалак ки дирӯз дар ҷаласаи 16-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО сурат гирифт, гузориш омода карданд. Yes, since there is no objection, I adopt it. Adopted and congratulations. хабари дирӯзаи шомилшавии жанри мусиқии фалак ба мероси фарҳанги ғайримоддии башарият аз ҷониби ЮНЕСКО, созмони ҷаҳоне ки ба ҳифзу нигоҳдошти фарҳанги этникии инсоният сару кор дорад, барои тамоми мардуми Тоҷикистон ҳадияи арзишманду гарон буд. Зеро боз як ҷузъи муҳими санъати хоси мардуми мо эътибори ҷаҳонӣ касб кард ва арзиши башариро гирифт. ин эътироф ҳам асосҳои зиёд дорад, зеро фалаки тоҷикӣ аз қадимтарин системаи мусиқӣ на танҳо миллати мо, балки аз нахустин жанрҳои мусиқавии башарият дониста мешавад. коршиносон мегӯянд ки асоси пайдоиши фалак ба фаҳмишҳои космологиву илми риёзӣ ҳам наздикӣ зиёд дорад. фалак системаи нахустин гуфтан мумкин аст, системаи нахустини мусиқии тоҷик аст, зеро ки асоси лаҳнии он чормуком дар фаҳмиши космологӣ пайдо шудааст ва он хеле бо риёзиёт наздик аст ва илман хеле тасдиқ шудааст. институти асосие ки дар он аз рӯи анъана фалак рушд меёфт дар деҳот, ин мактаби устод шогирд буд. Он маҳаллӣ, оилавӣ, хонаводагӣ, авлодӣ мешуд ва ниҳоят минтақавӣ. ҳамагии махсусиятҳои ин жанр ва тариқу арзиши онро ба инобат гирифтаво аснои иҷлосҳои 16-уми кумитаи байнидавлатии мероси фарҳангии ғайримоддӣ ки ба тариқи онлайнӣ баргузор гашт, фалак ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил карда шуд. ин мусиқии суннатии мардумӣ ба ҳамагӣ 5 меъёри конвенсияи ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддӣ ҷавобгӯ буд ва ба гуфти фарҳангшиносон шомилшавӣ ба ин феҳрист такони муҳими ҳифз ва маъруфияти фарҳанги тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ хоҳад буд. созмони ЮНЕСКО طبق конвенсияи худ оид ба мероси фарҳанги ғайримоддӣ ки соли 2003 қабул шудааст, намунаҳои беҳтарини фарҳанги миллиро ва фарҳанги этникиро аз саросари ҷаҳон қабул мекунад. ва албатта худи ғоя ё фалсафаю ҳикмати ин конвенсия аз он иборат аст ки дар саросари ҷаҳон бояд фарҳанги асосӣ, фарҳанги асил ҳифз шавад. мо тавре ки медонем, имрӯз фарҳангҳо бо сабаби глобализатсия, рушди тараққиёти техникаи иттилоотӣ, мардум имрӯз тобеъ ба техникаи технологияи навин шудаанд. бо ҳамин мақсад ЮНЕСКО феҳристҳои махсуси худро таъсис додааст ки дар он бояд намунаҳои беҳтарин аз ҳамаи нуқтаи ҷаҳон бояд пешниҳод шаванд ва сабт шаванд. хушбахтона аз ҷумҳурии Тоҷикистон акай 5 номгӯй дар ин рӯйхат мо сабт кардем. натиҷаи сиёсати муваффақонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хосса роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки сол то сол шумораи меросу арзишҳои миллати тоҷик дар ин феҳрист зиёд гардидаву башарият аз таърихи мардуми мо бештару бештар огоҳӣ пайдо менамоянд. маҳз бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санъати фалакхонӣ ба қатори ҳунарҳои касбии овозхонӣ шомил гашта ансамбли фалак мақоми давлатӣ гирифт ва баҳри ривоҷу равнақи он ҳар сол 10 октябр рӯзи санъати фалак расман таҷлил мегардад. дар ин баробар шахсан роҳбари давлат дар консертҳои фалаксароӣ иштирок карда ва барои рушди санъати миллӣ ба аҳли ҳунар тавсияҳои муҳим медиҳанд. фалак фарогири тамоми тоҷикистони имрӯза, қисмати шимоли афғонистон, қисмати тоҷикнишини покистон ва ҳиндустон ро фаро гирифтааст ва дар ин мавзеъҳои ҷуғрофӣ ва дар дигар мавзеъҳои тоҷикнишини осиёи марказӣ мардум фалаксароӣ мекунанд ва фалак имрӯз моли мардуми мост ва фалак ифтихори мардуми мост ки тавассути фалак зиндагиномаи мардуми мо, фалсафаи ҳаёти тоҷикона тасвир мешавад ва садо медиҳад ва аз насл ба насл мегузарад. ва вақте дар бораи фалак мегӯем, фалак танҳо як бо фалаксароӣ танҳо шиква аз замона, шиква аз чархи фалак нест. фалак ҳам овози форам дорад, дар фалак ҳам шодӣ тасаввур мешавад,
ҳам ғаму ғусса, ҳам хурсандӣ тасаввур мешавад, ҳам фалаки шодиёна. мулоқоту вохӯриҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарияту намояндагони созмони юнеско омили муҳими муаррифӣ ва эътибори байналмилалӣ касб намудани сунъату арзишҳои фарҳангии мардуми тоҷик дониста мешавад. аз ҷумла соли 2005 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар пойтахти ҷумҳурии фаронса дар конференсияи 33-юми кулли юнеско иштирок ва суханронӣ намуданд. аснои ин ва дигар мулоқоту вохӯриҳо роҳбари давлат таърих, тамаддун, расму оини хоси мардуми тоҷикро ки пайдоишашон ба асрҳои аср меравад муаррифӣ карданд. 14 октябри соли 2021 бошад пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурии фаронса зимни мулоқот бо мудири кулли юнеско хонум Одри Азуле аз омодагии номинатсияҳои миллии мо фалак ва атласу адрасбофӣ тибқи талаботи юнеско барои шомилшавӣ ба феҳрист ҳарф заданд. таҷлили рӯзҳои фарҳангии тоҷикистон дар юнеско бо иштироки роҳбари давлат ва мудири кулли созмон қадами муҳиму навбатии дигар дар роҳи муаррифии санъату фарҳанги миллии мо буд. маҳз заҳматҳои пешвои муаззами миллат аст ки тавонистанд фалак дар баробари шашмақом, дар баробари дигар ёдгориҳои ғайримоддие ки мо дорем ба фиҳристҳои байналмилалӣ ворид мешаванд ва тавассути сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат бори дигар таъкид мекунам ки ҷаҳониён тоҷикро ва тоҷикистонро шинохтанд, мешиносанд, ба тоҷикистон арҷ мегузоранд. яке аз бузургтарин ташаббусҳои сарвари давлат дар он аст ки пайваста ҳифзи мероси халқи тоҷикро, умуман фарҳанги миллии миллати тоҷикро пайваста талқин менамоянд, ҳифз мекунанд, рушд медиҳанд ва ба тамоми ҳунармандону мутахассисони соҳа як фикри нав, як идеяи навро пешниҳод мекунанд. фалак аллакай панҷумин номинатсия аст ки аз тоҷикистон ба рӯйхати репрезентативии юнеско шомил карда шуд. то ин дам наврӯз, шашмақом, гулдузии чакан, оши палав шомили ин рӯйхат гардида буданд. воридшавии фалак ба ин феҳрист тӯҳфаи арзандае дониста мешавад ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва акнун барои ҳифзу гиромидоштии он дар арсаи ҷаҳонӣ имконоту ташаббусҳои бештар фароҳам оварда мешавад. имрӯз дар доираи корҳои созандагиву ободонии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар пойтахт тарабхонаи зебову барҳавои KFC ва таваққуфгоҳи наву замонавии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон ба истифодабарӣ дода шуд. гузориши ҳамкасбони мо дар ин хусус. бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Фирдавсӣ дар кӯчаи Шамсӣ даҳи пойтахт таваққуфгоҳи наву замонавӣ ва муосири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон ифтитоҳ карда шуд. зимни мавриди истифода қарор додани иншоот масъулин дар таххонаи бино аз маркази савдои хӯрокворӣ дидан карданд. таваққуфгоҳ дар асоси талаботи муосири шаҳрсозӣ дар муддати 1 сол бунёд карда шуда аз 6 ошёна ва таххона иборат мебошад. таваққуфгоҳ дар масоҳати бештар аз 14 000 метри мураббаъ сохта шуда дар он дар як вақт зиёда аз 448 адад воситаҳои нақлиёт имкони таваққуфро доро мебошанд. дар таваққуфгоҳ лифт ва ҳуҷҷатхона низ ҷойгир карда шуда дар ошонаи болои бино маркази назорати мушоҳидавӣ фаъолият менамояд. дар ин марказ бо истифода аз 12 монитор ва 171 камераҳои мушоҳидавӣ масъулин тартиботи бозорро назорат менамоянд. дар асоси иттилоъ тамоми таҷҳизоти техникӣ насб гардида истеҳсоли насли нави ширкати маъруфи Hikvision буда атрофи бозорро дар масоҳати беш аз 1000 метр назорат менамояд. дар ин марказ ҳамчунин системаи огоҳкунандаи зидди сӯхторӣ насб карда шудааст ва дар ҳолати бонки хатар аз ин ҷо муайян карда мешавад ки ҳодиса дар кадом даромадгоҳ ва ё кадом қатори бозор рух додааст. сохтмони ҳудуди бозори Корвон дар асоси талаботи шаҳрдорӣ ва меъморӣ идома дорад. дар ҷарони шиносҳои намояндагон аз қисмати шимолии бозор ки даромадгоҳҳои 10, 11, 12, 13, 14 ва 15ро дар бар мегирад бозӣ намуданд. ин қисмати бозор аллакай пас аз навсозӣ мавриди истифода қарор дода шуда соҳибкорону соҳибмулкон ба тиҷорат машғул мебошанд. ин қисмати бозор дар масоҳати бештар аз 33135 метри мураббаъ бунёд карда шуда аз 2 ошёна ва таххона иборат мебошад. даромадгоҳҳои бозор дар асоси лоиҳа бо санъати баланди меъморию гаҷкории миллӣ ороиш дода шудааст. дар ин қисмат низ маркази назорати мушоҳидавӣ ҷойгир карда шудааст ки дар он 24 монитор бо 366 адад камераҳои мушоҳидавӣ пайваст карда шуда аз ҷониби масъулин ҳудуди бозор зери назорат
қарор дорад. Корҳои сохтмонӣ ва азнавсозии бозор дар ин қисмат, яъне даромадгоҳҳои 10, 11, 12, 13, 14 ва 15 моҳи апрели соли 2020 оғоз гардида буд ва корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шуда мавриди истифодаи сокинон қарор гирифт. ҳамзамон бо ин биноҳои хизматрасонии даромадгоҳҳои 1 ва 24 бозор низ аллакай бунёд карда шудааст. айни замон дар қисмати даромадгоҳҳои 8 ва 9 корҳои сохтмонӣ идома дорад. маврид ба зикр аст ки маркази савдои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон дар масоҳати бештар аз 107 000 метри мураббаъ дар кӯчаи Шамсӣ ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе аз навсозӣ мегардад ки пас аз анҷоми корҳои пурраи сохтмонӣ зиёда аз 6000 нафар соҳибкорон ва соҳибмулкон бо шароити муосир ва замонавии тиҷорат таъмин карда мешаванд. ҳамзамон дар ин рӯз бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур дар хиёбони Рӯдакӣ 33А филиали тарабхонаи амрикоии зудхидматрасони KFC мавриди истифода қарор дода шуд. дар асоси иттилои масъулин дар ин тарабхона айни замон зиёда аз 100 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ин аввалин тарабхонаи бренди зери унвони KFC дониста мешавад ки дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардид ва дар оянда дар назар аст ки дар маркази савдои Душанбе мол ва маркази савдои Сиёма мол филиалҳои навбатии тарабхона ифтитоҳ гардад. тавре ки масъулин изҳор доштанд дар асоси равиши фаъолият филиали тарабхона дар тамоми шаҳрҳо пас аз як моҳи фаъолият мавриди истифода қарор дода мешавад то сокинони ин ё он шаҳр дар бораи ин бренд маълумоти кофӣ ба даст биёранд. дар ин тарабхона асосан тамоми хӯрокҳои зудпас аз гӯшти мурғ ки дар тамоми ҷаҳон машҳур аст ва таъми хосаро доро мебошад омода карда мешавад. аз ин пас сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе имкон доранд то дар тарабхонаи наву замонавӣ ба истеъмоли хӯроки табдили худ машғул шаванд. дар асоси иттилоъ айни замон зиёда аз 21 000 филиали тарабхонаи бренди KFC дар 130 кишвари дунё фаъолият менамояд. дар оянда дар шаҳри Душанбе боз ифтитоҳи 5 адад филиали ин тарабхона дар назар дошта шудааст ва дар маҷмӯъ 300 нафар сокинони пойтахт бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. Kentucky Fried Chicken ё худ мурғи бирёншуда аз Kentucky як занҷираи байналмилалии хизматрасонии ғизо аст ки ба хӯрокҳои мурғӣ тахассус дода мешавад. идораи марказии ширкат дар Луисвилл, Kentucky, Америка ҷойгир аст. тарабхона дуюм ширкати машҳури ҷаҳонӣ аст ки ҳаводорони зиёд дорад. зимни бозии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур аз шароити фароҳам овардашуда дар ин тарабхона боздид намуда бо сокинон ва мизоҷони тарабхона суҳбат намуданд. асосгузори ин бренд Харлен Сандерс мебошад ки дар синни 62 солагиаш ин тарабхонаро бори аввал соли 1952 дар штати Ютаи Америка ифтитоҳ намудааст. имрӯз дар ҳудуди раёсати кулли сарези кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифии системаи нави огоҳсозии бармаҳал ва назорат дар кулли сарез баргузор гардид. харидорӣ ва насби таҷҳизот дар доираи татбиқи лоиҳаи миллии муштараки кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва бонки осиёи рушд оид ба идоракунии хавфи офатҳои табиӣ анҷом дода шуд. дар маросими тантанави раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода генерал-полковники милитсия Рустам Назарзода, директори намояндагии бонки осиёи рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Шани Кембел, роҳбарон ва намояндагони созмонҳои байналмилалие ки дар кишвари мо фаъолият мекунанд ширкат варзиданд. системаи нав бо марзи Афғонистон гузашта то ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Халтон инчунин тариқи марз бо вилояти Сурхандарои ҷумҳурии Ӯзбекистон мегузарад. системаи пешина то ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки аз сирена ва алоқаи радиоӣ иборат аст гузошта шуда буд. таҷҳизоти нав аз системаи интиқоли маълумотҳои моҳвораӣ, системаи пешгӯӣ, назорат ва огоҳкунанда иборат аст. яке аз вазифаҳои аввалин дараҷаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ин таъмин намудани ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз оқибатҳои офати табиӣ мебошад ва дар ин раванд бояд қайд намуд ки дар ҳамоҳангсозӣ бо вазарату идораҳо ва аз он ҷумла созмонҳои байналмилалӣ тамоми ҳамкориҳо роҳандозӣ шудааст. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳифз намудани аҳолӣ ва ҳудуд ва махсусан таъмин намудани бехатарӣ дар кӯли сарез бо тамоми созмонҳои бонуфуз низ имрӯз ҳамоно кор идома дорад ва дар ин раванд бояд қайд намуд ки кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар якҷоягӣ бо бонки рушди осиё лоиҳаи таҳризӣ намуда роҳандозӣ карда истодааст ки имконият медиҳад барои харидории таҷҳизот ва барои муайян намудани он
ҳодисаҳои табиӣ ки дар кӯли Серес рух медиҳад ва аз он ҷумла пешгирӣ намудани онҳо. ва дар ин чорабинӣ ки имрӯз баргузор гашт, бори дигар таҷҳизоте ки харидорӣ гашт ва насб мегардад имконият медиҳад ки аз он ҳодисаҳое ки рух медиҳад онро пешгирӣ намоянд ва аз ҳама муҳимаш назорат баранд. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода маросимро ифтитоҳ намуда ба Бонки Осиёи рушд ва дигар шарикони байналмилалӣ барои ҳамкориҳо изҳори сипос намуд. таъкид гардид ки системаи нави насб шуда ҳатто хурдтарин тағйиротро тариқи моҳвора интиқол дода имкон медиҳад ки вазъи кул беҳтар омӯхта шуда ба ҳамин тариқ бехатарии аҳолӣ дар сурати рӯй додани офати табиӣ таъмин карда шавад. дар навбати худ хонум Шани Кембел аҳамияти татбиқи ин лоиҳаро қайд намуда омодагии Бонки Осиёи рушдро барои идомаи ҳамкорӣ дар оянда тасдиқ намуд. дар анҷоми қисми расмӣ муаррифии имконоти системаи нави мониторинг ва огоҳии қаблӣ дар кӯли Сарес сурат гирифт. Рассел Боуз мушовири байналмилалии лоиҳаи идоракунии хавфи офатҳои табиӣ имконоти системаи навро тариқи интернет намоиш дода ба саволҳо посух дод. имрӯз бо ибтикори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид форуми ҳамкорӣ бо донорҳо ва шарикони рушд дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ баргузор гардид. дар форум масъалаҳои ислоҳоти соҳаҳои фаъолияти вазорат аз ҷумла таҳсилоти ибтидоии касбӣ, шуғли пурмаҳсул, муҳоҷират, таълими калонсолон, инчунин таъсиси платформаи ягона барои ҳамкории зич бо созмонҳои байналмилалӣ, шарикони рушд ва донорҳо, инчунин таҳияи харитаи роҳи муштарак оид ба беҳтар намудани сармоягузорӣ дар самтҳои фаъолияти вазорат баррасӣ гардиданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. форумро вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз намуда зикр кард ки мақсади асосии форуми мазкур таъсиси платформа барои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҷиҳати ҳамкорӣ ва ҳамоҳангии зич бо донорҳо, созмонҳои байналмилалӣ, шарикони рушд, инчунин муҳокима ва таҳияи харитаи роҳи муштарак оид ба беҳтарсозӣ ва сармоягузорӣ бо мақсади ноил шудан ба натиҷаҳое мебошад ки дар нақшаи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 пешбинӣ гардидааст. махсусан ҳадафи он афзоиши шуғли пурсамар, ҷойҳои кори муносиб ва коҳиш додани муҳоҷират ва бекории миёни ҷавонон мебошад. таъкид гардид ки яке аз самтҳои муҳими фаъолияти вазорат низ ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар самти ҷалби захираҳои иловагӣ ва сармоягузорӣ ба соҳаҳои меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ мебошад. дар кори форум роҳбарони вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, маориф ва илм, кумитаи давлатии сармоягузорӣ, шарикони рушд, донорҳо, коршиносони дохиливу хориҷӣ баромад намуда доир ба муҳимияти ҳамоҳангсозии корҳо барои ҷалби сармоя ва кӯмакҳо ҷиҳати ислоҳоти соҳаҳои меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ибрози назар ва тавсияҳои муфид пешниҳод намуданд. дар фарҷуми форум аз ҷониби иштирокдорон доир ба ислоҳот ва рушди минбаъдаи соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, афзалиятҳои он ва зарурати татбиқи усулҳои муосири идоракунии соҳа тавсияҳо қабул карда шуданд. бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоишҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бемушкилии паси сар намудани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 вазорати саноат ва технологияҳои нав ярмарка фурӯши ангиштро дар саросари ҷумҳурӣ роҳандозӣ намуд. инак қатори мошинҳои пурбори ангишт ба шаҳри Кӯлоб ворид гардид. маводи сӯзишворӣ зиёда аз 300 тоннаро ташкил дода ҳар 1 килограмм ангишт бо нархи 70 дирам ба фурӯш бароварда мешавад. ҳамкорнамон аз шаҳри Кӯлоб гузориш медиҳанд. бо мақсади татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бемушкилӣ паси сар намудани мавсими сармо ва захираи сӯзишворӣ корвони мошинҳои пурбори ангишт ба шаҳри Кӯлоб ворид гардиданд. дар асоси дастури роҳбари давлат аз тарафи вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик имрӯз ба шаҳри Кӯлоб 11 мошини ангишт барои мутаъддил нигоҳ доштани нархи ангишт дар давраи зимистон ворид гардиданд. маводи сӯзишворӣ аз корхонаҳои азими кишвар ворид карда шуда дар маҷмӯъ ангишти воридшуда зиёда аз 300 тоннаро ташкил медиҳад ва бо нархи 70 дирам барои 1 килограмм ба фурӯш бароварда мешавад. ангиштанге ки имрӯз мо овардем аз се кони ҷумҳурия корхонаи фаръии Зиде ва корхонаи
шахтаи фонягноб ва ҷдм талко ресурс ки инҳо ба истихроҷи ангишт имрӯза сар кор мегиранд. ҳадафи асосии ин тадбир бо сӯзишвории нисбатан арзон таъмин кардани аҳолӣ дар фасли сармо буда, сокинони ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб низ имкони харидории ангишти хушсифатро пайдо менамоянд. ин тадбир дар ҳоле амалӣ карда шуд ки дар фасли сармо талаботи аҳолӣ ба ин намуди сӯзишворӣ зиёд мегардад. боиси хурсандиест ки корвони мошинҳои ангишт ба шаҳри Кӯлоб ворид гардиданд ва бо нархи дастрас имрӯз ба аҳолӣ ангишт ба фурӯш гузошта шудааст. аз як ҷиҳат нерӯи сарф мегардад ва ин таъмин намудани сӯзишворӣ роли муҳимро мебозад. иқдоми доираи роҳнамоии инсонпарваронаи сарвари мамлакат муҳтарам раҳмон роҳандозӣ гардида имкон фароҳам мегардад ки сокинон барои сипарӣ намудани зимистони имсола миқдори лозимаи маводи сӯхтро бо нархи арзон харидор намоянд. водии ваҳш иқлими мусоид ва хоки барои парваришу истеҳсоли бисёр мувофиқ аст. аз ин рӯ аксарият дар ин минтақа ҳатто дар заминҳои назди ҳавлӣ гармхонаҳои лимӯ парварӣ ташкил намуда ин даромад ба даст ва талаботи ро ба ин навъи меваи ситрусӣ таъмин мекунад. ҳамкоранамон Низоми Исоев ва Заниддин Ҳоҷиев ноҳияи Ҷайҳун дар гузориш карданд. ин шабу рӯз дар Ҷайҳун ҳои ситрусӣ махсусан лимӯю афлесонро дид. лимӯпарварон ҳосилро кайҳо ҷамъоварӣ ҳоло даровардани ниҳолони ин меваи кишоварзои ноҳияи Ҷайҳун дар майдони 142 гектар замин лимонпарваришгоҳҳо сохтанд, ки аз ин зиёда аз 6000 тонна истеҳсол гардидааст. то ба имрӯз 300 тонна ба хориҷи мамлакат содирот гардидааст. агарчи қаблан онҳо барои хушсифат ва то дер мондани лимӯ ҳосилро аз дарахт ҷамъоварӣ намекарданд, ҳоло бошад баръакс кӯшиш мекунанд то ҳарчи зудтар ниҳолони пурборо аз ҳосил сабук намоянд, зеро сол то сол ташкили сардхонаю амборҳои махсус зиёд гаштааст ки онҳо имкон доранд дастранҷашонро онҷо нигоҳ доранд. солҳои пеш барои захира кардани лимӯ сардхонаҳо мавҷуд набуд, ки аллакай то ба имрӯз 12 адад сардхонаҳо дорем, ки зиёда аз 5000 тонна захираи лимӯ ва сабзӣ ва пиёзро захира менамоянд. ба гуфтаи худи лимӯпарварони ноҳия, бо назардошти талаботи бозори ҷаҳонӣ, онҳо ҳосили хушсифати лимӯро бо тариқи бандубасти махсус захира карда то 5-6 моҳ бенуқс нигоҳ медоранд, ки ин чиз имкон фароҳам меоварад дар дилхоҳ фасли сол бозорҳои мамлакат ба ин навъи мевагӣ таъмин бошад. ноҳияи Ҷайҳун аз ҳисоби парвариш, истеҳсол ва содироти лимӯ миёни дигар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ҷои якумро касб мекунад. гӯем ҳам шояд хато накунем, чун сокинони заҳматкаши ноҳия ҳама лимӯпарвар ҳастанду дар ин самт таҷрибаи бой ҳам доранд. аз ин ҷост ки ҳамасола беш аз садҳо тонна лимӯи хушсифати ноҳия ҳамин гуна дар сардхонаҳо ҷой дода шуда ба дохил ва хориҷи кишвар содирот мешавад. ин сол тақрибан 15 тонн ҳосил шудагӣ буд. як қисмша захира кардем, як қисмша ба берун бировардан савдогарон. хай мондагиша ба бозоро мебурем, бозори маҳаллӣ ҷумҳурия. нисбати сола пеш хуб буди сол ҳосил. бояд гуфт ки лимӯи Тоҷикистон хориҷ аз кишвар, махсусан Русияю Қазоқистон, харидорони бешумори худро дорад. аз ин рӯ ҳамасола танҳо 70% лимӯи аз ин ноҳияи вилояти Хатлон истеҳсол гашта ҳам хориҷ аз кишвар содирот карда мешавад. бо номусоид омадани обу ҳаво ва камбориши моҳи декабр дар ноҳияи Восе барои сари вақт таъмин намудани заминҳои кишоварзӣ бо оби полезӣ ситоди ноҳиявӣ ташкил гардид. вазифаи ситод назорати пайвастаи рафти обмонии заминҳои кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. обмонии заминҳои корам дар фасли зимистон таҷрибаи омӯхташуда мебошад ва барзгарони соҳибтаҷриба ба хотири ба даст овардани ҳосили фаровон аз ин усул кор мегиранд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома.
این قطاره‌های خلطه‌ها پر از سبزی محصولات کشت تکراری بوده در خوجگی‌های دهقانی حدود دهات به نام میرعلی محمدعلیف پرورش یافتند. اعضایان خوجگی کوشش دارند که هرچه تیزتر حاصل را جمع آورده زمین را برای کشت نوبتی آماده سازند. در جماعت دیهاتی به نام میرعلی محمدعلیف 39 گکتار کشتی تکراری سبزی گذراندیم. این حال با جمع‌آوری کشتی سبزی مشغول هستیم. از هر یک گکتار سبزی 250 سنتینر جمع‌آوری کرده ایم. در حدود این جماعت دهات زمین‌هایی که از محصولات خالی کرده شدند مثل این زمین علاقه خوجگیداران و جای آن کشتی تیرماهی گذرانیده با نامساعد آمدن هوا برای نگاه داشتن نمناکی آبمانی زمین‌ها را براه ماندند. موافق دورنما در جماعت دهاتی به نام میرعلی محمدعلی 1600 گکتار کشتی تیرماهی غلط‌دانگی‌ها گذرانیده شد که علل خصوص 500 گکتار در زمین‌های کورمی آبی این حال باشد کشتی غلط‌دانه در زمین‌های کورمی آبی به پورگی اجرا شد و بنابر سبب نامساعد آمدن باد هوا امروز در میدان 500 گکتار همه خوجگیداران آبی سبزیش را داده ایستادند. در ناحیه واسه در چنین وضعیت ستاد ناحیوی تشکیل گردیده با جلب متخصصان ساحه کشاورزی رفت آبمانی زمین‌های کشاورزی تحت نظارت قرار دارد. در دهات به نام میرزاعلی وایسف طبق اطلاع مسئولان ساحه آبمانی زمین‌ها طبق نقشه پیش بینی گردیده به راه مانده شده است. این زمان در جماعت میرزاعلی وایسف در 1740 گکتار زمین کشتی غلط‌دانه گذرانده شده است که از آن 620 گکتار زمین آبی میباشد. تا امروز 1680 گکتار زمین کشت کرده شده کشتی غلط‌دانه گذرانده شده 740 گکتار زمین کورمی آبی کشتی غلط‌دانه گذرانده شده است که این حال تا امروز چخیلی که میبینید این زمان زیاده از 300 گکتار زمین ها از سبب باد هوا گرم آمدن با آبیاری کرده تامین کرده شده است. در این جماعت دهات در خوجگی‌های دهقانی جمع‌آوری حاصل کشت تکراری در یک وقت ادامه دارد. در خوجگی دهقانی به نام اهلیدین بعد جمع‌آوری کارتوشک خوجگیداران مقصد دارند که زمین را تیزتر برای کشت تیرماهی آماده سازند. در زمین همین 10 سوتیق بهار یک کارتوشک بهاری کرده بودیم. شکرانه خدا قریب 1 تن کارتوشک گرفتیم تا حدود استفاده بردیم و بعد او با کشت تکراری دا با 10 سوتیق دیگر با امسال همشون تجربه‌ای کارتوشک بگیم که تکراری کردیم اینا حاصل خوب شده است. تو کارتوشک نو خدا خواهد ایام استفاده میبریم. انا با در جای همین زمین میخواهیم که با اثر نو با کارتوشک تیرماهی را با اثر نو کش کنیم. در سال جاری در میدان 175 گکتار کشتی دورنمای کارتوشک که با نقشه موافق دورنما است و تا به امروز 50 گکتار کشت نمودیم و حرکت می‌نماییم که از باد هوای معتدل استفاده برده دورنمای کشتی کارتوشک را به انجام رسانیم. در دیگر خوجگی‌های دهات ناحیه واسه آبمانی زمین‌ها در این موسم ادامه دارند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف